ассалому алайкум дӯстони гиромӣ, боз як хонаи дигар дар чоряккарон. Аз ин тараф роҳ ба сӯи шаҳри Ҳисор. ин ҷо бошад шаҳри Душанбе, Зарафшон. гардиши хонаи имрӯзаи мо бошад, мана ҳамин гардиш рост меравем. дӯстони азиз, аз худи дарвоза тақрибан 2 километр ё 2.5 километр омадем. и ҳавои тозаро бинед. мана ҳамин бино сеюм ошёна, бинои 4 ошёнага аст. шурӯъ мекунем ба дохил. масъалаи об мушкил нест. дӯстони азиз, дар тавсиф рақамҳои соҳибмулкро мемонем. саволотон бошад, занг занед, пурсон шавед. бохи дар амони худо бошад. худо нигаҳбон. то боз дид.